салом дӯстони азиз, ба канали мо хуш омадед. ҳоло ман барои шумо мефаҳмонам ки тариқи Viber паёмҳо, яъне сообщениҳои тозашуда, яъне удалитшуда ва ё ин ки сообщениҳои дигар нафарро чӣ гуна хондан мумкин аст. пеш аз фаҳмонидан бояд қайд кунам ки хондани паёмҳои нафари дигар бе иҷозати ӯ ин ғайриқонунӣ мебошад. Аз ин лиҳоз ин навор танҳо навори омӯзишӣ аст. Шумо метавонед танҳо омӯзед ё худ агар хоҳед ки паёмҳо ё сообщении дигар нафарро хонед, аз ӯ бояд ки иҷозат пурсед. барои он ки шумо бояд паёми яъне сообщении дигар нафарро хонед, як маротиба телефони ӯ барои шумо зарур аст ё худ сообщении худро ки пештар шумо тоза кардаед, удалит кардаед ва барои шумо даркор шуд, телефони худатон кофист ки шумо паёмҳои худатонро худатон аз нав барқарор кунед ва ё ин ки хонед ё ин ки нафаре ки барои шумо зарур аст ва паёмҳои ӯро шумо мехоҳед хонда бошед, дида бошед, телефони ӯро ба даст мегиред. Хуб, нишон медиҳам. Ба ҳамон Viber ки бояд паёмҳояшро хонем медароем. Хуб, аз онҷо нуқтаи настройкаро меёбем ва инҷо калимаи визов и сообщение ҳаст. Онро пайдо мекунем. Инҷо отправить историю сообщения. Хуб, пахш мекунем ва интизор мешавем ки ана ҳамин сообщении моро, яъне паёми моро созад, яъне ки ана ҳамон удалит шудааст, тоза шудааст ё ин ки нав аст. Он чизе ки ҳаст дар ана ҳамин Viber иҷро шудааст то ҳол, ана ҳамонро месозад ва барои мо нишон медиҳад ки ба куҷо бояд фиристод. ин аз суръати интернет вобаста аст. Тақрибан аз 30 сония то 2 дақиқа вақт мегирад ки ана ҳамон сообщениҳое ки мо мехоҳем ӯро хонда бошем барои мо пайдо кунад, созад. хуб, пайдо шуд, яъне сообщениеро сохт ва инҷо нишон дода истодааст ки мо ба куҷо бояд фиристем ана ҳамон история, яъне тарихро. хуб, ман Gmail худамро интихоб мекунам ва инҷо каму, яъне ба ки бояд фирист. хуб, ман майли худамро, майли иловагии худамро менависам ки инҷо ба ҳамин майл, ба ҳамин почтаи электронӣ, ана ҳамин гӯем ки ҳамаи паёмҳоро, ҳамаи сообщениҳоро бояд фиристад. хуб, salimjon.saidov.93@mail.ru. хуб, мо калимаи отправитро, яъне ирсол карданро пахш кардем ва ҳамаи сообщениҳо рафт онҷо. хуб, биёед тафтиш мекунем ки оё воқеан ана ҳамон паёмҳо, сообщениҳо барои мо омад ё ин ки не. хуб, мо медароем ба майлрӯе ки алон ман навиштам ва фиристодам. шумо метавонед инҷо майлрӯи худатонро нависед. Албатта ки хуб, медорем ва паёмҳои навро мебинем ки ҳаст он сообщениҳо аз Viber ё ин ки нест. аз salimjon93@gmail.com, яъне аз Gmail ман ба майли ман сообщение омад, сообщение Viber, яъне инҷо барои ман паёми Viber гӯён фиристодааст. хуб, инҷо мебинед тарихро ки чӣ ҳаст, ки ба ки навистааст, дар кадом вақт навистааст, ҳамаш сабт мешавад. хоҳ тоза шудааст, яъне удалит шудааст, хоҳ не, ҳамаи он қадамҳое ки дар Viber иҷро шудааст, он ҳифз мешавад ва барои шумо фиристода мешавад. Мекушоед лозимаашро ва онро мехонед. хуб, ман умед мекунам ки навори мазкур ба шумо писанд омад. Агар ки писанд омад, лайкро пахш кунед, ба канали мо подписатсия кунед, яъне обуна шавед ва ҳамчунин агар маъқул шуд, маъқул нашуд, дар зер метавонед ки шарҳи худро дар комментария навишта бошед. То наворҳои навбатӣ, худоҳофиз.